با палаты чёрный нигоҳ кунед. Тайёр. ҳамсари Олимова ким? Ман ҳамсараш. Чӣ шуд духтур? Писарча таваллуд кард? Муборак шавад. Табрик мекунам. Умракаш илоҳим дароз шавад. Муҳимаш ҳамин ки ҳам модар ва ҳам кӯдак сеҳату саломат ҳастанд. Духтарчатон кӯпи худатон. аз ин мебарояд ки сеюмаш ҳам духтар шуд. хай келни табрик кардамонед. Истеъдод дорам. аз ин хабар нороҳат шудан дар кор не? Чорумаш писар мешавад. ҳоло зиндагии ҳаёт дар пеш аст. аз писар пойда на хоная духтар кади пур кадем. ягонташ дар кор не. Чӣ? ягонташ дар кор не? кош ҳамин духтарчи нав ба дунё омадаатон ҳамин гапҳои шуморо шунидаву сарфам мерафт ки ягонташ дар кор не. ман 15 сол дар ин таваллудхона кор мекунам. дар назди чашми ман даҳҳо занҳо соҳиби кӯдак мешаванд. магар ин хушбахтӣ нест? ҳар боре ки дар пеши чашми ман кӯдакҳо ба дунё меоянд худамро модар ҳис мекунам. чунки ман ба нохуни фарзандзор ҳастам. шумо бошед мардҳо ба ин ҷо омада писар талаб мекунед. ҳозир ҳамин насиҳати шумо намерасед. худи шуморо кӣ таваллуд кард? кӣ шир дода калон кард? кӣ ҳар рӯз роҳи шуморо мепояд? ҳамин духтар, ҳамин зан, ҳамин модар. сад афсӯс ки ба қадри духтар намерасед.